ин лаҳзаҳои охирини корҳои омодагӣ барои гузарондани бароихатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ мебошад. Ба ин минтақаи дурдастарини вилояти Суғд 75 адад ҷуздон ва маводҳои канселярӣ дастрас шудааст, ки барои бароихатгирӣ зарур ва лозим мебошад. Кормандони бахши омори минтақаи кӯҳистони Мастчоҳ ду рӯзи охир хона ба хона гардиш карда сокинонро ба ҳисоб гирифтанд. Шурӯъ аз санаи 1 октябр бароихатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар тамоми ҷамоату деҳаҳои ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ оғоз мешавад. Ба ду шӯъбаи бароихатгирии аҳолӣ ва 18 та дастурдиҳанда 75 та ҳисобчӣ дар он рӯз семинар гузарондем. Аз рӯзи 28 то рӯзи 30 гардиши дарбадар мешавад ва аз рӯзи 1 то рӯзи 7 тариқи пурсиш интернет пурсиш мегузаронда мешавад. аз рӯзи баъди 7 бароихатгирӣ тариқи коғазӣ мешавад, дар варақа пур карда мешавад. мувофиқ ба санаи 1 июли соли 2020 аҳолии ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ 25300 нафарро ташкил медод. Дар ноҳия 2 ҷамоат ва 51 деҳа арзи ҳастӣ дорад. Барои пурра ва бароихат гирифтани аҳолӣ ва фонди манзил 90 нафар сокинон ба кори муваққатӣ ҷалб гардиданд. онҳо асосан аз ҳисоби кормандони соҳаи тандурустӣ ва маориф мебошанд. ин кормандон ҳамаш муваққатан 15 рӯз ҷалб гардиданд. маош мегиранд, тариқи шартнома бастагӣ ва дар асоси шартнома ҳамаш маблағгузорӣ карда мешавад. дар ҳар як сумка ки ҳисобчӣ дорем мо дар варақаҳои шартноҳои бароихатгириш ҳаст, қалам ҳаст, ручка ҳаст, хаткуркунак ҳаст, калькулятор ҳаст, портфели планшет ҳаст, штрих ҳаст, маводҳои антисептикӣ беззараргарона ҳаст, перчатка ҳаст. фирӯз ёров омӯзгор аст. алҳол бошад вазифаи ҳисобчиро ба ӯҳда дорад. муаллим барои ба қайдгирии аҳолӣ кӯмак мекунад. 15 рӯз инҷониб дар баробари 75 нафари дигар ҳисобчиҳо аҳолӣ ва манзили кӯҳистони Мастчоҳро ба ҳисоб мегирад. фирӯз ёров қабл аз ба ин кор шурӯъ намудан дар семинару дастурҳои омӯзишӣ иштирок намуда усулҳои бароихатгирии аҳолӣ ва фонди манзилро омӯхт. мо якчанд маротиба дар муассиса дар ҳуҷраи ба қайдгирӣ маҷлисҳо баргузор намудем оиди ба қайдгирии аҳолӣ ва корҳои фармондеҳии нисбати халқ иҷро намудем. аъзо дар ҳамин участки рақами 8 деҳаи ҳадишаҳр қарор дорем. мо фақат деҳаи ҳадишаҳрро мо ба вақти гирифтагӣ ҳастем ва қайд гирифта шудем. дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 1 то 15 октябр бароихатгирии аҳолӣ ва фонди манзил гузаронида мешавад. ин маъракаи сиёсӣ давоми 10 сол як маротиба ҷараён мегирад. дар вақти гузаронидани бароихатгирии аҳолӣ ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванди доимӣ истиқоматкунанда ва ё муваққатан дар ҷумҳурии Тоҷикистон истиқомат дошта ба ҳисоб гирифта мешавад. ҳамчунин шаҳрвандони кишвар ки муваққатан берун аз Тоҷикистон будубош доранд бароихат гирифта мешавад.